ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон. Дар ҳамин вақту соат чун ҳамешагӣ барномаи ифтихор аст манзури шумо ва тамошобинони азиз ёдрас мешавем ки мо бо сафари хизматӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор дорем ва барномаи навбатии ифтихорро аз қасри фарҳанги ноҳияи Данғара манзуратон мегардонем. итминони комил дорам ки дар ин барнома низ мо хонандаеро даъват кардем ки бо дастовардҳои худ метавонад шуморо қонеъ гардонад ва ҳамроҳи қаҳрамони барнома як суҳбати ҷолиб хоҳем дошт. Тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро муаррифӣ мекунем. Бо шабакаи Баҳористон бимонед. бинандагони азиз, қаҳрамони барномаи навбатии мо аз фанни химия муваффақ аст ва аз ин фан тавонистааст дар чандин аз сабқатҳо иштирок кунад ва сазовори мақомҳои назаррас гардад. Ва ҳамзамон қаҳрамони барномаи навбатии мо хонандаи сол дар соли 2017 дар ноҳияи Данғара хуб эълон шудааст ва фикр мекунам ки албатта ин дастоварди қаҳрамони мо боиси ибрати дигар хонандагон хоҳад шуд. Дилшодҷон Баротов, салому алайкум. Салому алайкум. Ман Баротов Дилшод, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти умумии Умми рақами 4 ноҳияи Данғара мебошам. Хуб, Дилшод, мо албатта дастовардҳои шуморо дар назди худ дида истодаем ва маълум мешавад ки шумо дар чандин аз сабқатҳо иштирок намудед аз фанни химия ва тавонистед ки ба дастовардҳои зиёд ноил гардед. Мехостем бифаҳмем ки барои чӣ шумо махсусан фанни химияро интихоб кардед? Фанни химия бисёр ҳам фанни аҷоиб ва шавқовар аст. Бинобар ин ман ин фанро интихоб кардам ва омӯзиши ин фанро пеша кардам. Чӣ шавқовар аст барои шумо? Чӣ ҷолибият дорад фанни химия? Дар фанни химия бисёр моддаҳои аҷоиб ва умуман табиати аҷоибро низ химия меомӯзад. Барои ҳамин ман ин фанро пеша кардам ва ба омӯзиши ин фан оғоз намудам. Худи шумо аз чанд солагӣ ба хондану навиштан таваҷҷӯҳ доштед? Ман аз хурдсолӣ ҳанӯз мактаб намехондам, аллакай хондану навиштанро метавонистам ва омӯхта будам. Бале, саломат бошед. Мо атрофи иштирокатон дар сабқатҳо ҳарф мезанем ва сараввал мехостем атрофи иштирокатон дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ ҳарф занем. Ва аз кадом сол шумо шурӯъ кардед ба иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ? Иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ аз синфи якумиам оғоз намудам ва билохира дар соли 2016 тавонистам ки дар озмуни хонандаи сол сазовори ҷои аввал гардам. Бори аввал дар соли 2017 ман тавонистам ки дар даври ноҳиявӣ аз фанни химия сазовори ҷои аввал гардам ва он озмун дар муассисаи таҳсилоти умумии рақами 2 баргузор гардид. Сипас соли оянд соли 2019 дар озмуни ноҳиявӣ боз ҳам тавонистам ки сазовори ҷои аввал гардам. Ва баъд аз он соли 2020 бошад даври ноҳиявӣ озмун дар муассисаи таҳсилоти умумии рақами 75 баргузор гардид ки дар он ҷо низ тавонистам сазовори ҷои аввал гардам. Дар соли 2021 бошад озмуни ноҳиявӣ боз ҳам баргузор гардид ва ин дафъа низ тавонистам ки сазовори ҷои аввал гардам. Дар соли 2022 бошад озмуни ноҳиявӣ боз дар мактаби рақами 2 баргузор гардид ва дар он ҷо боз ҳам сазовори ҷои аввал гардидам. Яъне мо медонем ки дар озмун ва олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ хонандагон аз худи ноҳияи Данғара яъне ҷамъ оварда мешаванд ва хонандагони фаъол миёни ҳам рақобат мекунанд ва беҳтарин аз онҳоро муаррифӣ мекунанд омӯзгорон ва рохат медиҳанд ба даври вилоятӣ ва ҳамин гуна даври ҷумҳуриявӣ. Дуруст аст? Хуб, иштирок дар сабқатҳои сатҳи ноҳиявӣ миёни дигар хонандагоне ки масалан фаъол ҳастанд, дониши хуб доранд, ягон душворӣ надорад барои шумо? Аслан шахсе ки бештар кӯшиш кунад ба ҳадафҳои худ комёб мегардад ва ман ҳам бештар кӯшиш мекардам ки аз дигар рақибонам болотар бошам. Рақибонатон яъне сатҳи донишашон буд бо шумо баробар ё не? Албатта рақибонам низ хеле ҳам хуб буданд, аммо аз сабабе ки камтар бештар кӯшиш мекардам шояд аз ҳамин сабаб сазовори ҷои аввал гардидам. Бале, шумо ҳамчун як хонандаи фаъол масалан як шахс чӣ гуна метавонад ки дар олимпиадаҳо сазовори ҷои намоён гардад? Масалан бештар бояд хонад, заҳмат кашад ё ин ки масалан диққат диҳад ба мавзӯъ ва саволу масъалае ки барои ӯ пешниҳод мешавад? Чиро бештар бояд аз худ кунад ки метавонад муваффақ шавад? Сараввал бояд ба ҳар як мавзӯъ диққати махсус диҳад ва баъдтар бештар заҳмат ва кӯшиш кунад
ба ҳадафҳои худ комёб мегардад. бале тамошобинони азиз ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи мо Дилшоҷон Баротов якбора 4 сол гирандаи стипендия аст ва стипендияи раиси вилоят, стипендияи раиси ноҳия, стипендияи президентӣ чӣ гунае ки мо мушоҳида намуда истодаем дуруст аст ва чӣ гуна ба шумо муяссар гардидааст ҳамин стипендияҳо? Сараввал дар соли 2019 ман гирандаи стипендияи раиси вилоят шудам. Дар солҳои 2020 ва 2021 озмуни раиси ноҳия баргузор гардид ки дар он ҷо ғолиб омадам ва гирандаи стипендияи раиси ноҳия гардидам ва дар соли 2022 дар озмуни стипендияи президентӣ иштирок намуда гирандаи стипендияи президентӣ гардидам. Шумо амин маблағро вақте дастрас мекунед ба чӣ сарф мекунед? маблағе ки аз ин стипендияҳо ба даст меорам барои таҳсилам сарф карда мешавад, барои хариди китоб, дафтар, ручка ва ягон лавозимоти хониш. бале беҳтарин аст. вақте ки шумо масалан ғолибиятро ба даст меоред дар олимпиадаҳо, дар озмунҳо аз фанни химия, хоб хурсандии падару модар, хурсандии дӯстонро мушоҳида мекунед, эҳсос мекунед? албатта ҳар боре ки ман сазовори ягон ҷои ифтихорӣ мегардам, дӯстон, падару модар ва бародарони ман бениҳоят хурсанд мешаванд ва мо якҷоя ин хурсандиро ҷашн мегирем. саломат бошед. хуб Дилшоҷон, биёед атрофи медалҳое ки дар назди мо аст шумо маълумот бидиҳед. аз кадом озмуну ё олимпиадаҳо ҳастанд? метавонед маълумот бидиҳед? аввалин медале ки ман ба даст овардам ин аз озмуни ҷумҳуриявии наврасон аз фанни химия буд ки дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм гардидам ва сипас баъд аз оне ки ман дар мактаб хонандаи сол эълон шудам боз бо як медали дигар сарфароз гардонида шудам. ҷои аввал буда? бале баъдан дар соли дигар дар озмуни вилоятӣ аз фанни химия сазовори ҷои аввал гардидам ва бо ин медал сарфароз гардонида шудам. дар синфи нуҳум бошад дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни химия сазовори ҷои сеюм гардидам ва бо медали вазорати маориф ва илм сарфароз гардонида шудам. сипас дар мактаб боз ҳам хонандаи сол эълон шудам ва ин медалро ба даст овардам. пас аз чанде бошад дар ноҳияи Данғара низ хонандаи сол эълон шудам ва боз як медали дигар ба даст овардам. сазовори дигар медалҳо ҳастед шумо. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки қисме аз дастовардҳои қаҳрамони барномаи мо Дилшоҷон дар назди мо аст ва умедворам ки шумораи ин ифтихорномаву дипломҳо зиёд аст. албатта бениҳоят зиёд аст. бале ташаккур барои шумо ва бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза атрофи иштироки қаҳрамони барнома дар озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф мезанем. бо мо бошед. идомаи барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаи тамошобинони азиз хаста набошед ва ёдрас мешавем мо бо сафари хизматӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор дорем ва барномаи навбатии ифтихорро аз қасри фарҳанги ноҳияи Данғара манзуратон мегардонем. ва бинандагони азиз, акнун атрофи иштироки Дилшоҷон дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф мезанем. қаҳрамони барномаи мо дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат дар соли 2021-2022 иштироки фаъолона дорад дар номинатсияи химия ва алҳол мехоҳем атрофи ҳамин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф бизанем. дар соли 2021 ман кӯшиш кардам ки то даври ҷумҳуриявӣ роҳат ёбам, аммо дар даври вилоятӣ комёб нагардидам ва имсол бошад кӯшиши худро ба харҷ медиҳам ки то даври ҷумҳуриявӣ рафта дар он ҷо сазовори ҷой гардам. бале чӣ душворӣ буд ки шумо натавонистед дар соли аввали иштирокатон дар ҳамин сабқат ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёбед? чӣ мушкилӣ буд? дар ин озмун аз синфҳои 5 то 11 ҷудо карда намешаванд, якҷоянд ва мактабҳои типи наву миёна низ якҷоянд. рақибон каме пурқувват буданд, аз ҳамин сабаб натавонистам сазовори ҷои ифтихорӣ дар даври вилоятӣ гардам. имсол бо кадом омодагиҳо шумо дар ин сабқат иштирок намуда истодаед? имсол кӯшиш карда истодам, бо муаллимаам тайёрӣ дида истодам ки дар даври вилоятӣ сазовори ҷои ифтихорӣ гардам ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат ёбам. саломат бошед ва тамошобинони азиз, айни замон даври ноҳиявиро сарбаландона қаҳрамони барномаи навбатии мо пушти сар намуданд ва омодагӣ дида истоданд ба даври вилоятӣ ва итминони комил дорем ки албатта дар даври вилоятӣ ва дар даври ҷумҳуриявӣ низ сазовори мақомҳои назаррас мегардад ва ки аз ғолибони мутлақ дар даври ҷамъбастӣ шумо соҳиби мукофот ва дипломи ифтихорномаҳо хоҳед гашт. барои шумо барор хоҳонем ва биёед акнун атрофи машғулиятҳои дӯстдоштаи шумо ҳарф мезанем. ғайр аз таҳсил, ғайр аз иштирок дар озмуни олимпиадаҳо кадом машғулиятҳоро шумо дӯст медоред?
бештар ба ман бозии футбол маъқул аст ва дар вақтҳои холигӣ бо дӯстон ба ин бозӣ машғул мешавем. бале, аз футболбозоне ки имрӯз воқеан муваффақ ҳастанд, шинохта ҳастанд миёни наврасону ҷавонон, миёни мардум, кадоме аз онҳоро шумо масалан меписандед, ҳунари онҳоро эҳтиром ва эътироф мекунед? аз футболбозони хориҷӣ бештар ба Лионел Месси ва аз футболбозони дохилӣ бошад ба Рустам Соиров бештар мухлис мекунам. барои чӣ махсус ба Лионел Месси ва Рустам? Лионел Месси бозигари як сатҳи баланд аст ва ман аз хурди бозиҳои ӯро тамошо мекунам ва ба ман бозиу дилписанд аст. Рустам Соиров бошад, бисёр ҳам ҷавон аст, вале бозигари сатҳи олӣ аст. Аз ҳамин сабаб ман ин ду футболбоз бозии онҳо ба ман маъқул аст. бале, шумо аллакай дар синфи 11 қарор доред ва имсол мактабро сарбаландона ба этмом мерасонед. Кадом ихтисосро шумо интихоб кардед? Имсол ки ман синфи 11 ҳастам ва ман мактабро хатм менамоям. Пас аз хатми мактаб мехоҳам ба ягон донишгоҳи тиббӣ дохил шуда духтур шавам ва ба халқу ватани хеш хизмат расонам. Ин касб ба ман бениҳоят маъқул аст ва ман мехоҳам ки ба тамоми шахсон кӯмаки худро расонам. саломат бошед, ташаккур барои шумо. Бинандагони азиз, дар мавриди қаҳрамони барнома як сюжеро омода намудем, якҷоя тамошо мекунем ва суҳбатро идома медиҳем. дилшод баротов дар муассисае ки таҳсил менамояд яке аз хонандагони фаъол ба ҳисоб рафта. номи ӯро дар гӯшаи ифтихории муассиса дидан мумкин аст. шуғли дӯстдоштааш хондани китобҳои илмие мебошад ки бештар фанҳои дақиқро дар бар мегирад. иштирок дар олимпиадаҳо барои қаҳрамони барнома дар баробари обрӯй, эҳтиром дар назди ҳамсинфон ҳамзамон тавонист сатҳи дониши ӯро сайқал дода сазовори дастовардҳои назаррас гардонад. падару модар бо ӯ мефахранд ва ҳамеша барои сайқал додани маҳорату дониши фарзанди худ тамоми шароитҳои мавҷударо фароҳам меоранд. аз нақли қаҳрамони барнома ба хулосае омадан мумкин аст ки ӯ бо ҳамсинфон ва омӯзгорон муносибати хуб дошта кӯшиш менамояд то бо ҳама меҳрубон хушсухан бошад ва ҳангоми дарс кӯмаки худро ба ҳамсабақонаш дариғ намедорад. ин дастовардҳо анҷоми фаъолият ва омӯзиши қаҳрамони мо нест. ӯро дар пеш сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ мунтазир аст. дуюр ба дигар дастовардҳои ӯ дар идомаи барнома ҳарф мезанем. ин идомаи барномаи ифтихор аст аз шабакаи Баҳористон. Тамошобинони азиз, хаста набошед ва қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд. Дилшодҷон Баротов, бори дигар хуш омадед ба барномаи ифтихор ва ёдрас мешавем ҳар нафаре ки худи ҳоло ба шабакаи Баҳористон пайваст, ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо тавонист ки аз фани химия муваффақ шавад ва дар чандин аз сабқатҳо иштирок намуда сазовори дастовардҳо гардад. Ва ман итминони комил дорам ки ин суҳбати мо боиси ибрати дигар хонандагон мегардад ва дигар хонандагон низ кӯшиш мекунанд ки мисли қаҳрамони барномаи мо дар чунин сабқатҳо иштирок намоянд ва мақомҳои назаррасро ба даст оваранд. Атрофи иштирокатон дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ бозам ҳарф мезанем ва шумо иштирок намудед дар олимпиадаи ҷумҳуравии наврасон ва мақоми ифтихориро ба даст овардед. Мегуфтед ки ин кадом сол буд ва сабқат душвор буд? бори аввал ман соли 2018 дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок намудам ва ин озмун аз фани химия буд. Дар он ҷо ман тавонистам ки сазовори ҷои ифтихорӣ гардам, чунки ман он вақт хеле хурд будам, ҳанӯз дар синфи шашум мехондам ва рақибонам бошад дар синфи ҳаштум мехонданд. Ман тавонистам сазовори ҷои ифтихорӣ гардам. Сипас соли 2019 бошад, ин озмун боз ҳам баргузор гардид дар мактаби президентии шаҳри Ҳисор. Ман дар он ҷо иштирок намудам ва сазовори ҷои сеюм гардидам. Аз ин дастовардам хело хурсанд будам ва
ва мехостам дар соли оянд сазовори ҷои аввал гардам. Дар соли 2020 дар озмуни вилоятӣ сазовори ҷои аввал гардида роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ гирифтам. Бо сабаби пандемия даври ҷумҳуриявӣ баргузор нагардид ва ман тайёриамро барои олимпиадаҳои дар пеш истода дидам ва дар соли 2021 бошад дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои сеюм гардидам, чун он гоҳ ман синфи 9 будам ва дар олимпиада синфҳои 9 ва 10 иштирок доштанд. дар соли 2022 бошад дар даври ҷумҳуриявӣ ман тавонистам сазовори ҷои аввал гардам. саломат бошед. бештар дар вақтҳои холигӣ дар хона ба кадом корҳо машғул мешавед шумо? дар вақтҳои холигӣ ба хондани китобҳои бадеӣ ва ё дигар фанҳо машғул мешавам. кӯмак мекунед ба корҳои хона? албатта ҳангоме ки кӯмакам лозим бошад ба падару модарам ё бародаронам ёрӣ мерасонам ва дар вақтҳое ки холиам ба дарсҳоям машғул мешавам. масалан бештари ҳолатҳо кадом корҳоро шумо кӯмак мекунед ба падару модар? бештар кадом корҳоро шумо ба анҷом мерасонед дар хона? дар хона бошад дар корҳои хоҷагӣ ба падарам ёрӣ мерасонам. иштироки шумо дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи вилоятӣ ва шаҳрӣ ман фикр мекунам ки бозам идома хоҳад кард ва дар сабқатҳои баъдӣ шумо иштирок мекунед ва мақомҳои назаррасро ба даст меоред. хуб, нияти иштирок дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ҳаст ё не? имсол мехоҳам ки пас аз гузаштани даври ҷумҳуриявӣ дар ягон олимпиадаи байналмилалӣ иштирок кунам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гардам. муносибати шумо бо омӯзгорон, бо ҳамсолон ё муносибати омӯзгорон ва ҳамсолонатон, ҳамсинфон бо шумо чӣ гуна аст? ҳамсинфон ва ҳамсолонам маро ҳурмат мекунанд ва ман ҳам низ онҳоро ҳурмат мекунам. Дар вақтҳои холигӣ бо ҳамдигар суҳбат мекунем. омӯзгоронро низ ҳурмат мекунем, чун онҳо роҳнамои мо мебошанд. бале, як хонанда ба фикри шумо чӣ хел метавонад ки муваффақ шавад, мисли шумо ва мисли шумо бари нафароне ки воқеан дар олимпиадаҳо иштирок намуданд? чӣ гуна метавонад як хонанда муваффақ шавад? ҳар як шахс агар аз таҳти дил кӯшиш кунад, ҳатман ба мақсади худ ва нияти худ мерасад. бале, масалан як нозукие ки шахс ба зудӣ метавонад муваффақ шавад ҳаст? ҳар як шахс агар дар вақтҳои холигӣ ба корҳои беҳуда машғул нашаваду аз таҳти дил ба омӯзиши ягон фан шурӯъ намояд, албатта ӯ ба тамоми дастовардҳо ноил хоҳад шуд. ғайр аз фани химия боз ба кадом фанҳо шумо таваҷҷӯҳ доред? ман бештар ба фанҳои дақиқ математика, физика, биология ва фани забони англисию таърих шавқу рағбат дорам. яъне аз ин фанҳо ҳам дар ягон олимпиадаҳо иштирок кардед ё хоҳиши иштирок намудан доред? ҳар сола озмуни хонандаи сол гузаронида мешавад ки дар он озмун 11 фани таълимӣ аст ва ман ҳар сола дар он озмун иштирок менамоям. саломат бошед, ташаккур барои шумо. мин баъд бояд дар кадом сабқатҳо иштирок бикунед? тайёрӣ ба кадом озмуну олимпиадаҳо дида истодаед шумо? алҳол ман тайёрӣ ба даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат дида истодам ва баъдан ба озмуни фанни химия ки шурӯъ мешавад тайёрӣ дида истодам. саломат бошед. ман барои шумо барор мехоҳам ва итминони комил дорам ки албатта шумо боз ҳам дар олимпиадаҳои баъдӣ ки иштирок мекунед муваффақ хоҳед шуд ва боз ҳам яке аз қаҳрамонони дигари барномаи ифтихор хоҳед буд. ташаккур барои шумо, барору комёбӣ хоҳонам ва дар охири барнома ба тамошобинон, ба махсусан ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед? ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки дар вақтҳои холигӣ ба корҳои беҳуда машғул нашуда ба омӯзиши ягон фан шурӯъ намоянд ва ба тамоми мақсадҳои худ хоҳанд расид. саломат бошед. ташаккур барои шумо барои иштирок дар барномаи ифтихор ва итминони комил дорем ки дигар хонандагон аз иштироки шумо дар сабқатҳои гуногун ибрат мегиранд ва иштирок хоҳанд кард. ташаккур. ва тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии ифтихор ва ёдрас мешавем мо ба сафари хизматӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор дорем ва барномаи ифтихорро аз қасри фарҳанги ноҳияи Данғара манзуратон гардонидем. шумо низ агар хонандаи фаъол ҳастед ва чунин дастовардҳои назаррасро ба даст овардаед, метавонед яке аз қаҳрамонони асосии барномаи ифтихор бошед. ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд Дилшодҷон Баротов ки аз фани химия тавонистааст муваффақ шавад. тамошобинони азиз, мо ба қаҳрамони барнома ва дигар хонандагон дар соли нави таҳсил барору комёбиҳоро орзу мандем. барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. то барномаи баъдӣ тан сиҳат ва хонобод бошед. хайр.